салом алейкум духтаро, созаи назарин саломатиё хуба. Як модели шланг омадаи новинка. Ҳозир ма шумода нишон метиҳам. Беҳад ҳавлида нағзаи касонеда ки дар корам барои мошиншӯӣ, барои дарахт чуштан, барои ҳавлира об задан, барои обозӣ. Нигоҳ кунед, функсияи фонтанам дора. Беҳад хушрӯ, нархшонам дастрасай. Марамад агар шумодам дар кор боша, рақамшонам мемонам дар рӯи экран. Нависед даррав доставкатон мекунанд. Нархшон 37 метраш качествои зури-зуриш. Нигоҳ кунед, чӣ хеле 160 сомон, 37 метраш. 37 метраш 160 сомон беҳтаринаш. Ана баъд бо инаи моделшам ҳастай. Ин моделш ана коробкаи кабуд 22 метр дора ва 55 сомон. Иш 55 сомон. Я бор дуруншам нишон тиен. Ҳозир функсияи ёра ман нишон метам. Ҳар душам 5 намуди функсия доранд духтаро. Марамад беҳад удобняи хонада. Метонен ки дархост кунен, дарав доставкатон кунанд. Чӣ хеле гуфтам, аз 55 сомон нархш сар мешава. Мана нигоҳ кунен, иш инам хеле 22 метрай 55 сомон. Бо дора инами модел бо я намудуш ҳастай 60 метрай 160 сомон. 60 метри 160 мадора. Инаи модел боша и оҳанияй бо. И моделш 37 метраш 160 сомон. Ай бо уҷада дора ки 90 сом 80 сом чанд намуд дора, нархошон ҳар хелаяй. Ҳозир функсияша нишон метем. Я бо нишон чӣ хеле функсия дора. Функсияи фонтан дораву ина нигоҳ кунед. Якум функсияш. Анаи дуюмуш. Барои гилемшӯвӣ духтарако марҳамат. Инаи дигари функсияш диден? Сеюмуш. Беҳтарин анеш бо дигараш. Беҳад хушрӯ. Боварӣ дорам ки дар кортон мешава. Ҳатман дархост кунед. Вазбин нестанд, сабука ки хушрӯанд. Мана аҷоиба. Напора хушрӯ мекуна. Гилемшӯвидам нағзай духтарако. Марамад метавонед дархост кунед барои намихе деволора шуштана ҳавлира. Дархост кунед, дарав доставкатон мекунанд духтаро. Ина удобния ки хушрӯ.